мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи толибон ва аз сарҳад гузаштани шаҳрвандони Афғонистон. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умур. Бар ҳамаи мо шумо маълум аст, тӯли чанд вақт мешавад, тӯли чанд рӯзе мешавад ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ толибон ва шаҳрвандони Афғонистон пахш гардида истодааст. Зеро чандин шаҳрвандони Афғонистон аз дасти толибон ба шиканҷаву азобҳо қарор доштанд. Мегӯянд ки аз сарҳади Ӯзбекистону Тоҷикистон гузаштанд. Мо дар ин бора ростӣ маълумоти пурра надорем ва барои ҳамин ба шумо мерасонам ки ҳар он наворҳое ки нисбати аз сарҳад гузаштани шаҳрвандони Афғонистон ба сарҳади ҷумҳурии Ӯзбекистон то ҳол маълумоти дақиқ ва муайян нашудааст ва бо баъзе блогерони Ӯзбекистон ҳамсуҳбат шудам. Гуфтам оё ҳамин хабарҳо рост аст? Мегӯянд ки бале, бар мо расонданд ва дар рисола ва хабарҳои иҷтимоии ҷумҳурии Ӯзбекистон онҳо гирифта баъдан дар сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн карда истодаанд. Ростӣ мо дар ин бора маълумоти пурра надорем ва барои ҳамин ба шумо мерасонам ки ҳар он хабарҳое ки шумо мешунаведу мебинед хулоса навароред. То ҳол ягон хабари дақиқ муайян нашудааст ва барои ҳамин дӯстони азиз аз шумо хоҳиш мекунам ки сабтро ба дигарон бирасонед, зеро дар Афғонистон чандин шаҳрвандони Афғонистон аз дасти толибони афғон хеле ба азобу шиканҷаҳо қарор доранд.